инкишоф, моҳиду. Лола пешрави хуб дорад. Ваялакай 40 рӯза аст ва ба реҷаи ҳаррӯза одат кардааст. Ғизо, либос иваз кардан, оббозӣ ва хоб рафтан. Вай ба одамони атроф беш аз пеш таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. Модари Лола аз тамоми имкониятҳо истифода мебарад, то ки ба ӯ муроҷиат кунад, бо ӯ суҳбат кунад, бифаҳмонад ва бо ӯ суруд хонад. Вай мекушад то ки бародари калонии Лола ҳам барои муошират бо ӯ ҷалб шавад. Лола ҳангоме ки чунин амал рӯй медиҳад, махсусан хурсанд мешавад ва шодии худро бо чеҳра ва мимикаи худ ба нигоҳи модар назар андохта, бо табассуми аввали худ ва овоз ифода мекунад. Вай дӯст медорад вақте ки ӯро ба таври гуногун ба оғӯш мегиранд. Ҳоло ба шикам хобидан, сарашро боло кардан барои ӯ осонтар аст ва ӯ олами атрофро беҳтар мебинад. Вай бо қисмати бадани худ ва муҳити атроф оҳиста оҳиста шинос мешавад. Лола норизогии худро бо инҷиқӣ ва гирья изҳор мекунад, аммо волидони ӯ медонанд ки бо ин роҳ вай ба онҳо на танҳо гурусна будан ё тар буданашро мефаҳмонад, инчунин мехоҳад ки ӯро модараш ё падараш ба оғӯш бигиранд.